Ман соли 2010 тасдиқ шудагӣ буд. Ман як фақат бемор мешудам. Баъд шавҳарам касали сил шуд. Сил шуд. Моро вақте ки силда қайда мегиранд, мегӯянд, раве ай ВНМО гузарен. Ба мо омадем, ному фамилияша ман гуфтам, ки уже вай 3 моҳ пешакӣ супоридагӣ будай, мусбӣ биромадагӣ будай. Баъд духтур қатъи ман гап зад. Дар дастам бо духтарчам буд, 7 моҳа. Баъд духтур мара гуфт, ки биё, як бор аз ташхис гузар. Ман гуфтам, ки не, ман намегузарам. Шумам ки и соза, и чӣ ба мегузара? Гуфт, хай, барои худаш соз боша, эҳтиёт мекуна, хай, агар ки соз набоша, хай, дору хӯра, ки аз по нағалта. Ба айну ки чилик хун гирифтан, ки баъди 5 минут маълум шуд, ки манам ҳамин вируса дорум дар организм. Ба гуфтанд, ки биё, духтарчита гирем. Баъд духтарчама гирифтанд, ки духтарчамам биромад ҳамин вирус. Ташхис гирифтагишон 10 рӯз пас биен. Баъд ман ба хонара чӣ хел омадам, худам намедонам. Аввал хонаи очам рафтам. Шумадани мерафт, партуфту рафтам. Гуфт, ки кӯдакта шир нате. Духтур гуфт, шир нате дига, гуфт. Ба ман рафтам хона, очам набуд, апам буд. Ҳамаш апамда гуфтам, хавл маълум нестай. Хеле аз бан 10 рӯз гузашт, ман нарафтам. Шум намонд дига рафтан. Э, ва ё дурӯғ мегӯянд, ва ё хехе духтуро ҳамон адреси додаги қатъи кофтан, ёфтан, мон хонашона ёфтан. Бо ё дар хона қати чанд қагав задан, биё. Меомадем, бо анализ спордем. Ӯ даф айвена спордагимо биромад. Бо гуфтан, бирен чи маркази ҷумҳуриявида спорен. Баъд иҷароимо каранд. Дига ами коғаза дода, направление, ки равен спорен. Намонд мон омаданӣ. Ҳами хел айбан як сол гузашт. Айбан як сол гузашт. Вай вазбин шид. Доруи силам доданаш нахӯрд. Як рӯз мехӯрд, як рӯз намехӯрд, ҷанг қатӣ мехӯрдам. Вая ҳамихел гашт. Баъди як сол ҳолаш вазбин шид, аз по ғалтид. Мобайни 6 рӯзда ай дунё гузашт. Ба ма да ҳамо хонаи воё истодам, қайга, ки худмам ҳолам безеб шид. Дига қиста натонистам айҷом. Мара падару модарам гирифта хона оварданд. Доруҳои сила 2 моҳ хӯрдам. Баъд ино омада дору додам. Ина муддати уже 6 сол мешавам, ман ҳами доруро хӯрдесам. Мо 2005-ум сол тӯй карагӣ будем. Айхе духтуро 2010-ма фаҳмидам. Духтуро ҳисоб карданд. Вай вақте ки муайян мекунанд, мекованд, ку кадом вақт шиди, ки ихе пас шидай. Гуфтанд, ту ай ҳамун соле ки шавҳар баромадаги, ай ҳамун сол ҳамин вирус дар организмат ҳастай, ки ихе ғалтондаят. Наркоманта манам, нашаманди тазриқӣ буда. Ман намедонистам, оиламонам намедонист. Вай ки хеш тавори отамшон буд, ҳам хемора доданд. Ман вай дидагӣ набудам. Доданам, хе Москва рафтем. Баъда Москва фаҳмидем, ки инам хеле вай буда. Як хелҳо мегӯянд, меоянд, чӣ мекунанд, ки моро падару модармон косаи авқотмона ҷудо мекунанд. Вай да як ҷо раҳмо наметиҳад, дастархонда да як хона, да як хона алоҳида ҷогамон мекунанд. Не, худо ба шукр, ман да хеле чӣ воғ нахӯрдам. Падару модари ман якум одамое, ки мара дастгирӣ карданд, даст дароз карданд, ин падару модарам буд. Ман вақте фаҳмидам, ман худам ай дигаро худма дур мекардам. Фақат дурнаки, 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 худам тоқа хиёл мекардам, ҳеҷ када Душанбе ин вируса надора, ман фақат дорам. Вақте Зарафшонда хобондан, баъд духтарако ай ҳар ташкилотҳо меомаданд, суҳбат мегузаронданд, мегуфтанд, марам ҳамин вируса дорам. Мегуфтам, дурӯғ мекунед шумо. Мара, шуморо бинед, мара бинед. Ман 42 кило иштагӣ будам. Ман боваршо намекардам. Ба вақте ташкилоти Гули Сурх буд, Ҳаёт буд, моро даъват карданд, рафтем, дар чиошон, группаҳошон иштирок кардем. Духтароро дидем, занакҳоро дидем, ки ҳамин вирус қатъи зиндагӣ карда истодан, кор карда истиянд. Ҳамин ташкилотҳо моро ёрдам доданд, ки мо ба худ биёем. Ман кӯдакҳома Фан намекунам, ки шумо витамин мехӯре, ки калонше, паҳлавонше, фан чо намекунам. Мегӯм, ки дар хуни шумо як вирусай, агар доруро нахӯре, калон намешай, мактаб намерай, бозӣ намекунӣ. Оста оста ҳози майдан ин хел қабул карда наметавонам. Камтар ман оста оста тайёршон кардаистам. Баъде ки камтар кӯдаки хеле ба ақл шаванд, ба ҳамаша мефаҳмонамшон. Зиндагӣ ман агар 2010 бинему 2016 бинем, аз замин то осмон фарқият дорад, барое ки 2010да хиёл мекунам, вай ман набудам. Барои марам и касала ҳечша намефаҳмидам. Халқи морам ака вай чихе мегӯянд, чӣ каран, ки шумо намефаҳманд, дуруст нест, барое ки халқи мо нисбат дигар шаҳрҳо бари камтар фаҳмишон пастай. Ҳозир ман кор карестам, бо ба шавҳар баромадам, зиндагим нағз, ҳамаш мара қабул доранд, хешовандом ҳамаш медонанд, ман и вируса дорам. Шавҳарам медонад, мора тахмина ҳайдарова шиноскарагиай, ваям ҳами вируса дорад, барое ки чанд одамои хеле солим шид, ман нахостам, барое ки одами солим як рӯз не як рӯз хай байни зану шавҳар ҷанг меша. Ягон зиндагӣ беҷанг вава намеша. Баъд мега, ки ту касалӣ, ту хе дар кор нестами. Орзуи якуми ман, ки ҳами доруи бар зидди ҳамин беморӣ барояд, ки барои ояндаи фарзандомон, кӯдакон, якум барои кӯдако. Ман на танҳо ай чии худам мегӯм, ман ай тани ҳамаи модаро мегӯм. Барои ҳамаи модар орзу дорад, ки фарзандаш зиндагӣ хуша бина.